бародаро аз ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардастам. Самиван вардагим истеҳсоли Индонезия оригиналай бо сифат як пачкаш ай 4 то 5 килограмм вес мета, як курсуш боша 3 пачка мешава, ай 12 то 15 килограмм вес мета, гарантияш қади. Ира ҳам зан истифода мебара, ҳам мард фарқ надорад. Кадоме дар кор бошад занзане иншоалло ки ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунад дастсафкаш. Ҳамчунин ба метро дастсафкаш бепул мебошад. салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши бизнес. Бародарони азиз, мухлисони меҳрубон, ҳамватони азиз, шахсе ки дар канали ма обуная видеои мара тамошо мекунад, бародаро ҳами видеои мара шумо падилид кинед, дигар одаморо тамошо кунад, ҳами бизнеса ёд бигирам. хоб ватсапи ма дар рӯи экран дидесен. дар ин ватсап метавонед ки каталог бинависен. шумо вақте ки дар ватсап ма каталог нависондем, бародаро ма шумода суратҳои кроссовкиро роӣ мекунам бо нархҳои оптимаш. шумо кадомеша вибр кардин, ма да абрада мепартоен, ма ҳисоб китоб мекунам, куҷои расида набошен, отправка мекунам, қабул мекунӣ борта. фақат беғарзи Москва. Москва да ки боши, метро мегӯ меои, ай метро мегири борта. агар дигар шаҳрҳода бошен, роитон мекунам ба любой адрес. фарқ надорад, Питер даи Новосибирск даи Иркутск, любой шаҳри Россияда склад дорем. бора мери қабул мекунӣ. барои чӣ мегӯ мера? шумо вақте ки масалан як ҷода кор мекунед, бо дополнительный доход буфуратона, агар ина бизнеси кроссовкира бахапен, бизнеси хубай. кроссовки, футболка, спортивка фарқи надорад. кадомеша шумо да туғрияй расмаш маъқул кишид, роитон мекунед, проблема нест. упаковкаш на 5 таи, 6 таи, 8 таи ҳар хел мешавад. бизнеси хубай. масалан нархҳои оптум хати роӣ мекунам, агар ки желание дошта бошем барои бизнес, роитон мекунам, қабул кунед, бизнесона пеш баред. шахсе намехоҳад масалан айраҳи дур биёя Москва, шавҷа беста, бора бигира бурава, ҳамхеле намефуратон, ина марҳамат муроҷиат ки ма бора шумо да роӣ мекунам, кадом шаҳре набошед, склад аст, қабул мекунӣ борта, бизнеста пеш бурда мегира, рӯзут бекор намегзарад. яъне барои омадан рафтанат вақт мерава, ҳами вақта бо корихта пеш мебарӣ. яъне ки дар ватсапи ма бинависен каталог, ма шумода суратҳоро роӣ мекунам. ине кроссовкие ки шумо мебинед дар иҷа пайдо шидеса, ине кроссовкиҳо намунаша, масалан инеш 2000 уш 500 сма, иш 800 сма, уш 600 сма, ино просто ҳар хелаша нишон метавонем ки шумо бояд бидонед ки моделҳои мо ай 500 рубле то 2600 ҳастад. оригиналош бо масалан 2600, 2500, 2800 ино оригиналоай, натурали замш, натурали кожа, нубук, ҳар намудошай. кадомеда мехоҳед ки масалан борош ай дига боро фарқ кунад, ай қиматош мегирӣ, ҳам хушрӯа, ҳам качество, бо ҳам любой одаме ки меқапада дасташ, мефурашада мебинад, как надай бо кашида мегирад дастад. агар ба фикри ма мувофиқ бошен, я лайк бизанен ва ҳами наворро паҳм кунен, лайк шабуҷихен, аммо да сум намета лайк. просто навор паҳм шидан мегира, дигаро ҳами бизнеса ёд мегира. масалан шахсе аст ки ховай намедонад чикор кунад, ина марҳамат бародаро, бизнеси хубай. кроссовки, футболка, джинс, спортивка фарқ надорад, чизе дар кора роид мекунам. ватсап ма да каталог бинавис ва модели чанд сма дар корайта. масалан кроссовки 500 сма, 800 сма, чанд сма ки дар кора бинавис, ма роид мекунам. хоб хай, агар видеои мо да шумо писанд омада боша, я та лайк бизанед, навора паҳм кунед ки то дигарорам тамошо кунанд, ҳами бизнеса ёд бигиранд. бародаро аи бизнес одамо соҳиби хона, соҳиби дар, соҳиби мошин, соҳиби любой чӣ шидесиянд. шумо ҳам метавонед ки я риск кунед. бародаро чӣ бигӯм, як бор одам дар ҳаёт я риск кунад, ҳами бизнеси хубай бихапенша, бародаро соҳиби любой чӣ мешавед. хонаободу сарбаланд бошен, дӯстони азиз. ино чанд свет мешаванд, бародаро? любой точки Россия заказ кунед, равонтон мекунем, дар як коробкаш 8 парай. нигоҳ кунедша. гуфтен исша нишон метен, ина бародаро исш, ина дурунуш, ина риштош. ино чанд света, нигоҳ ки бародар. як свет, ду свет, сета, чорта, панҷта. баъд панҷта чуть-чуть фасонаш дига хелай. ина бо 6та, 7та, 8та, 9та, 10, 11. 11 вид буда. иниш камтар дига хелай бо. не ба фикрам ки ҳамно хушрӯанд. инам ино хушрӯанд. ҳаме хушрӯанд. ина сиёқати сирхшам вообще демона.